салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯза видео ман шурӯъ кардам аз обеди рӯз. Хостам каме моҳӣ бирон кунам. Ин моҳи скумбрия аст. Мехостамша ки дар духовка бирон кардан. аз сабабе ки вақтам нашуд, ҳамин хел тез дар ҳамин сковородка бирон кардам ва рости ҳамин скумбрия ваяш моҳии капчониш беҳад бамазза аст ва аз ҳамин сабаб ман хостам ки хел тайёр кунамша, лекин он қадар маъқул нашуд, чунки капчониш дигар мазза дорад. ин хелиш камтар маззаш соз, вале каме қоқ меояд. хел мехӯриша қоқ аст, намефора. барои ҳамин ва инҷа ман ҳамин хел бични бирон кардамша. шояд дар духовка мекардам камтар беҳтар меомад. хай ба ҳар ҳол бирон кардам ва ҳамин хел намак мекунамша. ман баъд каме орд кардам. ордам намекардам, ҳичи намешуду. боз каме орд кардам ман ва аллакай дар равған мепазамша. рости дар равған кадом моҳиеро бирон кардам, ягон вақт қоқи хел наметофт. намедонам барои чӣ ин дафъа боша ин моҳӣ беҳад қоқ биромад. хел пухтам, ягон мисли як вай борен мегӣ ки чандин вақт истодагӣ боша, ҳамин хел ин моҳӣ нафурид. ва инҷа ман каме орд карда истодамша ва ҳамин хел дар равған сурх мекунамша. шумо низ нависта кунед тамошобинон, чӣ намуди моҳира чӣ хел мепазед ва шояд ки ман ин моҳиро бояд хел намепухтам ва дигар мазза мешид, лекин ба ҳар ҳол ман ина бирон кардам аллакай. хай камеам боша меша, хай хел бадам не, хай меша нормал не. ва шумо нависта кунед, шумо низ ҳамин моҳиро бирон кардагиед ва чӣ тарз, мисол дар духовка ё ки мариновад карда ё ки чӣ хел. рости ман пухтам, нафурид барои ман. хай аз чӣ хел гӯем ҳавас карда гирифтем ва маҷбур шудем ки як хӯрем, чӣ хел кунем дига. моҳӣ рости қоқ буд, хеле гӯшташ қавай нест. маззаш мешаю, қоқи баъд хеле намефора одамро. ва ман ҳасобина барои кӯдак харидам. гуфтам ки хай як моҳӣ бояд ҳар чӣ хел гӯем тез тез кӯдак хӯрад, нағз аст мегӯянд. ҳамин ҳамаам хӯрад, нағз аст. барои ҳамин ман бирон кардам ки фоидаовар аст. ман ҳамин хел бирон шуд. бо хлеби сиёҳ гуфтам бихӯрамша. ва инҷа ба бегоҳи рӯз да ман каме шӯрбо кардаму ва ҳамин хел ман равғани ваи ҳалол гирифта будам. равғани гов. рости ҳавая мехоҳам об кунам, барое ки ваёра мегирӣ, чӣ хел гӯям, сливочни маславу маргарин бисёр вақт самбуса мекунӣ, хушрӯ намешавад. ине хели равғани говро меандозӣ, беҳад нағз мебиёяд. ман ҳамин хел гирифтамша, майда мекунамша, баъдан вай мекунам, об мекунамша. беҳад нағз аст барои ҳамин чӣ хел гӯям, зуволаи вай, зуволаи фатирам ё ки барои самбуса бошад, беҳад нағз аст. ҳамин хеле ман ҳар вақт гирифта ҳамин хел об мекунам. шавҳарам меорад ё худам мегирам, ҳамин хел об мекунем, беҳад нағз аст. аз ҳамин маъқул аст. ҳамин самбусаам тайёр кунем, чӣ хелеам боша, ҳамин вайаш беҳад резона ки хушрӯ мешавад. дигар равғанҳо рости нафоридам, мисли сливочни маславу маргарин. ҳамун сливочни маслаам каме об мекунӣ, вай мебиёяд, хел об мебурорад. ё ки обам накунӣ, ҳамин хел мулоимак вайам кунӣ, хушрӯ серавно намешавад. ва ҳамин хел ман тайёр мекунам. рости шумо чӣ хел равғана меандозед тамошобинон, нависта кунед. ё ки ягон сливочни маслаи вай мегиред. ман рости қадар нафорид маслаҳои сливочни. ба ҳамин хотир ман ҳамин хел майда карда мегирамшаю, вай мекунам. фикр мекунам ки ҳамин беҳтар аст, чем сливочни маславу маргарин.
мана инҷо аллакай равғани ман об шуда истодааст ва тез об мешавад, тез тайёр мешавад. Як бор мегирӣ, об мекунӣ, баъдан мисол чанд вақте хоҳӣ, чанд боре хоҳӣ истифода мекунӣ. Кори одам осон мешавад ва шумо низ ҳам хел равғани овқати вай кунед. Ростӣ беҳтарин аст ва ҳаманам хел кораш осон аст. Ҳамин як боро ростӣ об мекунӣ, дигар ваё шайнам хел полита мегирию чӣ мегӯянд хел ҷаза мегӯянд, чӣ мегӯянд, ҳамаоша гирифта мондам ман. Рост ки вайаш кас намехӯрадам, леки мондамша гуфтам напартовем, шояд ягон чиз меандозам, ба фикрам мепартомаша, намедонам. Ва нависта кунед чӣ мисол аз ҳамин чиза боз чӣ карда мешавад, ягон чӣ дохта мешавад, ягон чӣ тайёр карда мешавад ба ҳамин ё не. Ман ростӣ фақат мепартофтамша, намедонам бо. Манам инҷа анами чанд як ҳамин ним литра банка пур шуд. Хайр, тамошобинони азиз, то видеоҳои оянда канали моро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк монед ва иншолло ки видеоҳои беҳтар хоҳем пешкаши шумо кард. Хайр.